Yes, since there is no objection, I adopt it. Adopted and congratulations. خبر شامل شوی ژانر موسیقی فلک به میراث فرهنگی غیرمادی بشریت از جانب یونسکو سازمان جهانی که به حفظ و نگهداشت فرهنگ اتنیکی انسانیت سر و کار دارد برای تمام مردم تاجیکستان هدیه ارزشمند و گران بود، زیرا باز یک جزء مهم صنعت خاص مردمی ما اعتبار جهانی کسب کرد و ارزش بشری را گرفت. این اعتراف هم اساسهای زیاد دارد، زیرا فلک تاجیکی از قدیمترین سیستم موسیقی نه تنها ملت ما بلکه از نخستین ژانرهای موسیقی بشریت دانسته می شود. کارشناسان میگویند که اساس پیدایش فلک با فهمش‌های کسمولوژی و علم ریاضی هم نزدیکی زیاد دارد. فلک системаи нахустин гуфтан мумкин аст системаи нахустини мусиқии тоҷик аст, зеро ки асоси лаҳнии он чормукон дар фаҳмиши космологӣ пайдо шудааст ва он хеле бо риёзиёт наздик аст ва илман хеле тасдиқ шудааст. Институти асосие ки дар он аз рӯи анъана фалак рушд меёфт дар деҳот, ин мактаби устод шогирд буд. Он маҳаллӣ, оилавӣ, хонаводагӣ, авлодӣ мешуд ва ниҳоят минтақавӣ. ҳамагӣ махсусиятҳои ин жанр ва тариқу арзиши онро ба инобат гирифта ва аснои иҷлосҳои 16-уми кумитаи байнидаулатии мероси фарҳангии ғайримоддӣ ки ба тариқи онлайнӣ баргузор гашт, фалак ба рӯйхати мероси фарҳангии ғайримоддии башарият шомил карда шуд. ин мусиқии суннатии мардумӣ ба ҳамагӣ 5 меъёри конвенсияи ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддӣ ҷавобгӯ буд ва ба гуфти фарҳангшиносон шомилшавӣ ба ин феҳрист такони муҳими ҳифз ва марофиати фарҳанги тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ хоҳад буд. созмони юнеско тибқи конвенсияи худ оид ба мероси фарҳанги ғайримоддӣ ки соли 2003 қабул шудааст, намунаҳои беҳтарини фарҳанги миллиро ва фарҳанги этникиро аз саросари ҷаҳон қабул мекунад ва албатта худи ғоя ё фалсафаю ҳикмати ин конвенсия аз он иборат аст ки дар саросари ҷаҳон бояд фарҳанги асосӣ, фарҳанги асил ҳифз шавад. мо тавре ки медонем имрӯз фарҳангҳо бо сабаби глобализатсия, рушди тараққиёти техникаи иттилоотӣ, мардум имрӯз тобеъ ба техникаи технологияи навин шудаанд. бо ҳамин мақсад юнеско феҳристҳои махсуси худро таъсис додааст ки дар он бояд намунаҳои беҳтарин аз ҳамаи нуқтаи ҷаҳон бояд пешниҳод шаванд ва сабт шаванд. хушбахтона аз ҷумҳурии тоҷикистон акай 5 номгӯй дар ин рӯйхат мо сабт кардем. натиҷаи сиёсати муваффақонаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки сол то сол шумораи меросу арзишҳои миллати тоҷик дар ин феҳрист зиёд гардида ва башарият аз таърихи мардуми мо бештару бештар огоҳӣ пайдо менамоянд. маҳз бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон санъати фалакхонӣ ба қатори ҳунарҳои касбии овозхонӣ шомил гашта ансамбли фалак мақоми давлатӣ гирифт ва баҳри ривоҷу равнақи он ҳар сол 10 октябр рӯзи санъати фалак расман таҷлил мегардад. дар ин баробар шахсан роҳбари давлат дар консертҳои фалаксарой иштирок карда ва барои рушди санъати миллӣ ба аҳли ҳунар тавсияҳои муҳим медиҳанд. фалак фарогири тамоми тоҷикистони имрӯза, қисмати шимоли афғонистон, қисмати тоҷикнишини покистон ва ҳиндустон ро фаро гирифтааст ва дар ин мавзеъҳои ҷуғрофӣ ва дар дигар мавзеъҳои тоҷикнишини осиёи марказӣ мардум фалаксароӣ мекунанд ва фалак имрӯз моли мардуми мост ва фалак ифтихори мардуми мост ки тавассути фалак зиндагиномаи мардуми мо, фалсафаи ҳаёти тоҷикона тасвир мешавад ва садо медиҳад ва аз насл ба насл мегузарад. ва вақте дар бораи фалак мегӯем, фалак танҳо як бо фалаксароӣ танҳо шиква аз замона, шиква аз чархи фалак нест. фалак ҳам овози форам дорад. дар фалак ҳам шодӣ тасаввур мешавад, ҳам ғаму ғусса, ҳам хурсандӣ тасаввур мешавад, ҳам фалаки шодиёна. мулоқоту вохӯриҳои пайвастаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо роҳбарияту намояндагони созмони юнеско омили муҳими муаррифӣ ва эътибори байналмилалӣ касб намудани суннату арзишҳои фарҳангии мардуми тоҷик дониста мешавад. аз ҷумла соли 2005 президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар пойтахти ҷумҳурии фаронса дар конференсияи 33-юми
кулли ЮНЕСКО иштирок ва суханронӣ намуданд. Аснои ин ва дигар мулоқоту вохӯриҳо роҳбари давлат таърих, тамаддун, расму оини хоси мардуми тоҷикро ки пайдоишашон ба асрҳои аср меравад муаррифӣ карданд. 14 октябри соли 2021 бошад пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Фаронса зимни мулоқот бо мудири кулли ЮНЕСКО хонум Одре Азуле аз омодагии номинатсияҳои миллии мо фалак ва атласу адрасбофӣ тибқи талаботи ЮНЕСКО барои шомилшавӣ ба ферист ҳарф заданд. Таҷлили рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар ЮНЕСКО бо иштироки роҳбари давлат ва мудири кулли созмон қадами муҳиму навбатии дигар дар роҳи муаррифии санъату фарҳанги миллии мо буд. маҳз заҳматҳои пешвои муаззами миллат аст ки тавонистанд фалак дар баробари шашмақом дар баробари дигар ёдгориҳои ғайримоддие ки мо дорем ба фиҳристҳои байналмилалӣ ворид мешаванд ва тавассути сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат бори дигар таъкид мекунам ки ҷаҳониён тоҷикро ва Тоҷикистонро шинохтанд, мешиносанд, ба Тоҷикистон арҷ мегузоранд. яке аз бузургтарин ташаббусҳои сарвари давлат дар он аст ки пайваста ҳифзи мероси халқи тоҷикро, умуман фарҳанги миллии миллати тоҷикро пайваста талқин менамоянд, ҳифз мекунанд, рушд медиҳанд ва ба тамоми ҳунармандону мутахассисони соҳа як фикри нав, як идеяи навро пешниҳод мекунанд. Фалак аллакай панҷумин номинатсия аст ки аз Тоҷикистон ба рӯйхати репрезентативии ЮНЕСКО шомил карда шуд. То ин дам Наврӯз, Шашмақом, Гулдузии Чакан, Оши Палав шомили ин рӯйхат гардида буданд. Воридшавии фалак ба ин ферист тӯҳфаи арзандае дониста мешавад ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва акнун барои ҳифзу гиромидошти он дар арсаи ҷаҳонӣ имконоту ташаббусҳои бештар фароҳам оварда мешавад.